ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умеддорам ки ҳар яки шумо хуб ҳастед. дӯстони азиз, ҳозир имрӯза видеода ман мехоҳам шумода папилнои хушрӯ ва гилои фасона нишон диҳам. Марҳамат, инамино лёнан, лёнои фасон. Гилаш хушрӯе аст ки аз наздик рангаш аҷоиботаина. Сангакои ха миллион задагиай. Нархи як либосаш 160 сум шидагиай. Ино 180 сум будан. Ана баъд ҳозир бинед. Инаи бошад лён. Иям ҳамихе 160 сомон. Лёнои оригинал. Ино ҳам материалошон хушрӯвай, ҳам вайшон хушрӯвай. Качествои материалшон хушрӯвай. 160. Ази ду рангай. Ҳозирҷа чанд гили нав омадагиай. Та охири навора тамошо кунед духтарако. У гилошама шумода нишон метиҳам. На марҳамат. Ёям 160 сомон. Иношам 160 сомон. Ази ман нишон дода будам ва боз ҳам як бори дигар марҳамат бинед. Ана ин намуд доинг астай. Марҳамат 160 сомон. Молоимаки хушрӯ. Тамошобинони азиз, бисёр вақт менависанд ки мо бизнес кардан мехоҳем ё ки агар ягон точкаи фурӯшӣ ё ин ки аренда бошад дар корвон мода гап занед гуфта менависанд. Марҳамат, иҷада ман як контейнера ёфтам ки мефурӯхтиянд, рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран астай, бо нархи арзон. И точка тарафи пажаркадай 1-12 ряди пардафурӯшодай 6 метраяй римон кадаги рядшона намхе хушрӯ. Марҳамат, нависед, бо нархоша пурсед, нархи арзонай. Ана баъд ина ин намуда мехоҳам нишон диҳам. И пиллагияй. Ина сангои хамелеон задагиай. Материалаш пиллагӣ. Иям ҳамихе донада 160 сомон. Оптумда бо арзон мешава. Ана баъд лёни оригинал бо. Ана гилам гили беҳад фасонай хушрӯ харидорӣ мешава. Ана ҳамихе лён. Мана 160 сомон. Ана баъд ана игла мехоҳам нишон диҳам. Аз ин ду ранг астай духтаро. Ино дубайскиян. Дубайски атласни нестанд. Мана. Ана марҳамат. Диде ду ранг дора. Иям ами 160 сомонияй. Баъд ҳаст аз ана ино 160 сомон. Дубайскияй материалаш, нархаш 160 сомон. Анами гила. Ана игла бинед, игли новинка. Рангаш аҷоибак хушрӯ. Нархаш 160 сомон. Ҳозир гилша бо прама ҳуйкада шумода нишон метиҳам. Кушода марҳамат. ҳамхе ранг бирӯзовый рангай. Материалаш лёнай духтаро. Марҳамат 160 сомон. Ина тамошобинони азиз, ана игла бинед, чихе гили хушрӯ. Ин материалаш дубайскай, дубайски пиллагиш, атлас вишне пиллагишай 160 сомон. Як либосшай нигоҳ кунед, чихе зарди хушрӯ. Аз иҷа чанд тай дига новинка аст, зуворам нишон метиҳам. Метавонед интихоб кунед, мо доставка дорем. Ана и ранга бинед, иям дубайски пиллагияй, молоимакои хушрӯ. Марҳамат, сафедак. Аҷоибакай. Барои кӯдакоям хушрӯай, барои духтаракоям хушрӯай. Духтаракои ҷавонда и гил беҳад фасонай. Қолаби санга намхе гирда-гирдаки наздики хамелеон задагиай. Нархаш 160 сомон иям. Мана хушутарак бинем. Ана баъд ана гил новинкаяй. Иҷада ма фақат шумода гилои новинкара ирӯз нишон додистам. Ана иям гили новинкаяй. Материалаш лёнай. Марҳамат. Сангошон сангои анамихе сваровски гирда-гирдак задагиай. У дигариш хамелеон задаги буд. Сангаш иш сваровскияй. Нархаш 160 сомон. Донада. Оптумда бо арзон мешаванд албатта ино. Ана ҳаст инчунин ана ин намуд. Нагл майдаҳак барои духтаракҳо. Диден? Диде? Чихе хушрӯвакан. Гирдак сангак задагиай. Гилои майдаи намхе хушрӯвак дора. Иям 160 сомон донада. Ин набора ҳозир ман мепардом. Марҳамат, чизе ки маъқулайтона нависем, мо доставка дорем.